дар маҳаллаи офтобрӯяи шаҳри Кӯлоб муноқишаи як гурӯҳ ҷавонон ба марг анҷомид. Кормандони милисияи шаҳри мазкур як нафар ҷавонро ҳамчун гумонбар барои расонидани зарари ҷисмонӣ ба саломатӣ боздошт карданд. Гумонбаршуда ду нафарро бо корд захмӣ кардааст ки яке ба ҳалокат расидаву дигаре дар беморхона бистарӣ гардидааст. шаҳрванд Қурбонов Амир Ҳамза Валиевич соли таваллудаш 20 майи соли 1985 сокини шаҳри Кӯлоб ки гузаштаи доғдори судӣ дошта 5 маротиба бо моддаи 244 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон суд шуда ба худ хулосаи зарурӣ набароварда боз дар ҳолати зерин даст ба содир намудани ҷинояти махсусан вазнин задааст. Чунончи ном бурда санаи 26 сентябри соли 2020 тахминан соатҳои 15:10 ҳангоми иштирок дар маъракаи тӯи шаҳрванд Назаров дар маҳаллаи офтобрӯяи шаҳри Кӯлоб бо шаҳрванд Зулфову Баҳромҷон аз рӯи қасду хусумати пешакӣ ҷангу ҷанҷол намуда якдигарро бо истифодаи ашёҳо мавриди латукуб қарор медиҳанд. дар ҷараёни муноқиша Қурбонов Амир Ҳамза Валиевич бо истифодаи корди дар дасташ қарор дошта аз ҳиссиёти авбошӣ як маротиба бо шиками Зулфову Баҳромҷон зарба зада дар ин ҳолат ки рафиқи Зулфову Баҳром Сафаров Алихон ки сокини шаҳри Кӯлоб мебошад ба муноқишаи мазкур ҳамроҳ шудааст. боз Қурбонов Амир Ҳамза бо истифодаи корди дар дасташ дошта бо мақсади аз ҳаёт маҳрум сохтани Сафаров Алихон як маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими он яъне қафаси сина зарба задааст ки дар натиҷа номбурда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. айни замон нисбати Қурбонов Амир Ҳамза бо моддаи 104 қисми 2 банди К кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон ва нисбати Зулфову Баҳромҷон бо моддаи 237 қисми 3 банди А кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот дар ин самт идома дорад.